تأمین نمودن رشد ساحه ورزش یکی از سمت‌های افضلیتناک سیاست اجتماعی حکومت مملکت بوده. هدف آن عمومی‌گردانی ورزش، تحکیم طرز حیات سالم، مساعدت نمودن به آماده سازی ورزشکاران کسبی تاجیک برای اشتراک در مسابقه‌های سطحی جمهوری و بین‌المللی میباشد. اشتراک فعال جوانان ما و پیروزی آنها در مسابقه‌های سطحی بین‌المللی بی‌شبهه و بالاروی آبروی کشور ما مساعدت می‌نماید. дар баробари ба даст овардани истиқлолияти комили давлатӣ тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа ба маротиб рушд намуда шароити зисту зиндагонии сокинон хубтару беҳтар гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолии кишвар дар баробари таваҷҷӯҳ зоҳир намудан ба соҳаҳои фарҳангу тандурустӣ, иқтисодиёту иҷтимоиёт, илм, сиёсат ба масъалаи фароҳам овардани муҳит ва шароити мусоид дар соҳаи варзиш низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда ба варзиш ва обутоби ҷисмонӣ ҷалб намудани аҳолӣ дар навбати аввал ҷавонону наврасонро вазифаи масъулини соҳа ва ҳар фарди кишвар ҳисобиданд. қайд кардан лозим аст ки дар 34 соли истиқлолияти давлатии тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бисёр проблемое ки дар сатҳи варзиш ҷой доштанд бартараф карда шудаанд ва ба ҳамагон маълум аст ки маҳз бо ташаббуси пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллии муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин самт хеле пешравиҳо дида мешавад. аз ҷумла аз ҷониби ҳукумат бисёр қарорҳо ва барномаҳои миллӣ таҳия карда шуданд ки ҳамаи мақсаду марруми ин барномаҳо равона карда шудааст ба ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ба рушди варзиш. ва хушбахтона имрӯз мо мебинем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон варзиш дар як сатҳи олӣ ба роҳ монда шудааст ва он тамо барои машғул шудан ба варзиш тамоми шароиту имкониятҳо фароҳам оварда шудааст ва ҳар як фарде ки мехоҳад ба варзиш машғул шавад вай метавонад озодона ба ин ё он намуди варзиш машғул шуда организми худро обутоб диҳад ва метавонад ҳамчунин дар мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявӣ бошад, шаҳрӣ бошад ва дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва берун аз он ширкат варзида маҳорати худро нишон диҳад. бо ташаббуси бевоситаи президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар қаламрави ҷумҳурӣ садҳо толору майдон ва майдончаҳои варзишӣ бунёд гардиданд ки ин омил имконияти бештарро барои пайвастагии мардум ба тарзи ҳаёти солим муҳайё сохту шумораи зиёди ҷавонону наврасонро ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҷалб намуд. инчунин василаи хуби нигаҳдорӣ ва беҳсозии вазъи сеҳатии онҳо маҳсуб мешавад. аввала мехостам каме дар бораи тарзи ҳаёти солим чи аст каме маълумот диҳам. ин тарзи ҳаёти солим ҳолате мебошад ки шахс метавонад тавассути таҳкими солимӣ ва бидуни беморӣ тамоми нақша ва амалиётҳои худро амалӣ намояд ва ҳамчунин барои пешгирии бемориҳо барои худи шахсият ин як заминаи муҳим мебошад ва тарзи ҳаёти солим ин аз якчанд нуқтаҳо иборат мебошад. албатта вақте ки мо ҳамаи ин нуқтаҳоро риоя менамоем, албатта солимии худро нигоҳ медорем. пеш аз ҳама ин риояи реҷаи рӯз мебошад.
дигар ин гигиенаи шахсӣ, ғизои солим, риояи реҷаи хоб, машғул шудан ҳамеша ба варзиш, дур будан аз одатҳои номатлуб ва ҳолати равонии эмотсионалӣ. боиси ифтихор ва фароҳмандӣ аст ки дар даврони соҳибистиқлолии ватани азизамон барои рушд тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурияти Исламӣ муҳтарам Эмомалии Раҳмон як қатор иншоотҳои яъне ки сатҳи варзишӣ барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи байналмилалию ҷумҳуриявӣ сохта ва ба истифода дода шуд. имрӯз дар қаламрави кишвар бахусус дар шаҳри Душанбе шароиту имкониятҳои хуби варзишӣ на танҳо барои варзишгарони касбӣ, балки барои тамоми ҳаводорони ин самт муҳайё гардидааст, то ҳар як фарди ҷомеа ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим ҷалб гардад. мисоли рӯшани ин гуфтаҳо дар боғҳои фарҳангиву фароғатӣ насб гардидани таҷҳизоти варзишӣ ҷиҳати ба машқи бадан машғул гардидани сокинону меҳмонон мебошад. қайд кардан лозим аст ки маҳз тавассути ғамхории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, тавассути ғамхориҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бисёр иқтидомҳои нек дар солҳои охир шуда истодаанд. аз он ҷумла бисёр майдонҳои варзишӣ қариб дар тамоми ноҳияҳо гуфтан мумкин аст ва ҳамчунин ноҳияҳои шаҳри Душанбе сохта ба истифода дода шудаанд ки тамоми шароити машғул шудан ба варзишро дорад. албатта ин бисёр як иқдоми нек аст ва тамоми он шахсиятҳое ки мехоҳанд ба варзиш машғул шаванд ба ягон корҳои дигар машғул нашуда метавонанд дар ин майдон рафта ба варзиш машғул шаванд ва ҷисми худро обу тоб диҳанд ва ин як қадами нек аст барои рушди варзиш. чуноне ба мушоҳида мерасад, сокинону меҳмонони пойтахт аз ин иқдомоти давлату ҳукумат ки баҳри солимии ҷомеа равона гардидааст изҳори қаноатмандӣ намуда кӯшиш менамоянд аз чунин имкониятҳои мусоид самаранок истифода намоянд. برای یه زندگی ایدئال اینجا مناسب باشه. فکر میکنم با توجه به شرایط سن و سالی که دارم و هم سن و سالای من اونایی که ورزش نمیکنن افت بدنی شدیدی پیدا کردن و من فعلا اوضاعم اونقدر بد نیست. این رو ثمره مشغول شدن به ورزش میدونید یا نه؟ دقیقاً همینطوره. یعنی فکر میکنم که این ورزشه که خیلی میتونه هم روی قوای جسمی و هم روی قوای روحی انسان تاثیر بسیار زیادی داشته باشه. خطا نکنم زیاده از 1 سال میشد که من در اینجا اومده مشق و تمرین میکنم. خودتان دیده استید که وطن عزیزمون چه شرایطهای خوب دارن و ما هر سحر با کودکا اومده در اینجا مشق بدن میکنیم. از روزی کشاده شوی همین باغ همینجا میبینم هر سحر قریب برای استثنای آن که بعضی وقتا یکون کار میبره یکون طرف میره دیگه همیشه همینجا دیم. پیش از این روز شگو مخش نمیکردم. خیلی بچگی دا مخش میکردیم بعد سالهای بعدی نه مخش نکردم. بعدی که شده شد شرایطو خیلی سازه گوگو ما باغ پرچم میرویم گوگو او پارکی برای بچه ها میرویم یکی بهترش هم اینجا. сокини пойтахт хоҷабегӣ муносибшой ва низ бо дарки манфиатҳои машқҳои пагоҳи рӯзӣ ва дар маҷмӯъ варзиш ба сеҳатӣ ва ҳам мавҷудияти имкониятҳои мусоид тарзи ҳаёти солимро интихоб намудаасту ҳар субҳ ба боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Алишер Навоии пойтахт омада машқи бадан мекунад. من شهروند دوشنبه
در کوچه عینی زندگی میکنم. هر روز برای که سلامتی مستحکم تر شود ای خود سیم باز تا اینجا پیاده میبیام با مشق میکنم، چون که ورزش میگوید گرو سلامتی است. برای برطرف نمودن بعضی کسلی ها ما مجبوریم که حرکت کنیم، چون که من خودم کسلی قند دارم. برای من حرکتم بسیار است. هر روز 8 کیلومتر راه میگردم. این بسیار فایده دارد. فایده اگر نمی بود خیلی نمی رفتیم. خودم من 71 ساله یکی حرکت دارم، هر روز مشق میکنم. бешак бунёд гардидани чунин маконҳои тамринӣ дар боғҳо бисёр иқдоми хуб ва саривақтӣ аст, зеро бино ба гуфтаи табибон пайваста машғул шудан ба варзиш ва обутоби бадан, махсусан дар ҳавои тоза, ба вазъи сиҳатӣ, инчунин давомнокӣ ва сифати умри мо инсонҳо таъсири судманд мерасонад. албатта вақте ки шумо ба варзиш дар як ҷое ки дар он ҷо тамоми шароит муҳайё карда шудааст машғул мешавед, албатта худро рӯҳан солим ҳисоб мекунед ва мумкин аст ҳолатҳое ки одам дар як ҳолати рӯҳафтодагӣ аст ва вақте ки ба варзиш машғул мешавед, албатта як асабоният аз байн меравад ва организми мо аллакай бофтои мушакҳо ва рагҳои хунгард як фаъолияташон хуб мешавад ва як рӯҳии тоза ба инсон мебахшад. مشق کردن برای انسان خیلی وقت هم خون داره حرکت میده و هم سلامتی خیلی برقرار میشه. من از اون که اومدم پاچه‌ام رنگی محکم شدگی بود، رگشته نمیشد. حاضر هم توبت میکنیم هم میبینیم مشق میکنیم، خیلی ناز پیشروی است. چونین میگن که ورزش گروی سلامتی است، بیهوده نگفتن، چون که من خودم احساس کرده ایستادم که من چند کیلوگرم وزن پرتافتم، سلامتی هم بهتر شد. البته در واقع فایده داره. дар тақвияти гуфтаҳои табибон маврид ба гуфтан аст ки хоҷабегӣ муносибшой ва калонсол ҳам бошад, худро солиму бардам ва нерӯманд эҳсос менамояд ва инро самараи машқу тамринҳои доимиаш медонад. نه خیلی مشق اول من در کودکستان کار میکردم، کودکا قطعی من بسیار مشق میکردم، لیکن وقتی که نفقه برآمدم سلامتیم که نبود، من مجبور شدم که مشق کنم. همین مشق حرکت کنی این بسیار خون در گردش میبید، سلامتی آدم بهتر میشود. من خیلی خودم نقضش میکنم که می حرکت میکنم. حرکت نکنم یک کسل بوری میمونم. وقتی که من مشق سر کردم، یکم که من کمتر وزن پرتافتم، خودم بسیارتر بودم، حاضر همون نرم اساسی با اومده ایستادم، همین مشق کردم، یعنی همین فایده دارد. سلامتی آدم در بسیار فایده دارد. کسی مشق کند برای خودش مشق میکند، چون که آدم کشش یک باره میشیند. حرکت کنی با نغزه. хушбахтона сафи нафарони ба обутоби бадан ва солимии ҷисм машғул буда зиёд ба мушоҳида мерасад ва ин низ самараи истиқлолияти давлатии кишварамон маҳсуб мешавад. Зеро чуноне қайд намудем, маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ тарзи ҳаёти солим миёни аҳолии кишвар беш аз пеш рушд намуда истодааст. Бешак мавҷудияти чунин имкониятҳои хуби варзишӣ барои ҳамаи ин мусоидат намуд. روز به روز همه باغ‌های شهر دوشنبه بهتر و زیباتر میشن. در اینجا همه چیزهایی که برای مشق کردن هست. نغز تازه، باغ تازه، میبینیم تازه، رفتگی، هم مشق میکنیم هوای تازه. البته دولت و حکومت برای ما بسیار شرایط‌های مهیا ساختند، همین باغ‌ها، یعنی همین مشق‌ها، حتی ورزشگاه‌ها همه جا هست، همه شرایط هست که این برای سلامتی، برای بهبودی حیات سالم در کار هست.
Президент ва ҳукумати кишвар ба рушди бемайлони тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамчун омили тарғиби ҳаёти солим ва яке аз воситаҳои беҳтарини таҳкими дӯстии миёни инсонҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамоянд. Ҳамин аст ки аз соли 2006 инҷониб дар кишвар ҳамасола рӯзи дави миллӣ ва аз соли 2010 дар рӯзи пойтахт ниммарафони байналмилалӣ доир мешавад. ғайр аз ин аз рӯи намудҳои мухталифи варзиш миёни кормандони иdoраву корхонаҳои давлатӣ мусобиқаҳои гуногун баргузор мегарданд. таи солҳои охир барои оммавигардонии варзиш яъне ки миёни ташкилоту муассисаҳо миёни сокинон мусобиқаҳои гуногуни деҳа ба деҳа ташкилоту муассисаҳо доир карда шуда ҳисобааст ва инчунин дар даврони яъне ки дар давраи ҳисоботии соли 2025 дар давоми 6 моҳи соли 2025 дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ташкилоту муассисаҳои ҳудуди ҷумҳурӣ наздик ба 27 000 мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ташкил ва баргузор карда шуд ки дар он зиёда аз 1 миллион мухлисон дидан намуданд. солҳои охир раёсати тандурустии шаҳри душанбе ва вазорати тандурустии шаҳри душанбе иқдом гирифтаанд ки дар рӯзҳои шанбе рӯзҳои варзиш эълон карда шудааст ва тамоми кормандони тиб дар ин варзишҳо хеле фаъолона иштирок менамоянд. албатта онҳо худ вақте ки иштирок менамоянд онҳо метавонанд организми худро обутоб диҳанд. ин албатта як рӯҳи тоза барои инсон мебахшад. боиси хушҳолист ки имрӯз барои дӯстдорону ҳаводорони футбол дар қаламрави кишварамон ба ҷуз варзишгоҳи марказӣ даҳҳо майдончаҳои дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд ки ин иқдом агар аз як тараф барои солимии ҷомеа мусоидат кунад, аз тарафи дигар барои пайдо кардани футболбозони оянда мусоидати фаъол менамояд. яке аз иқдоми наҷибу саривақтӣ ки бевосита аз ҷониби худи пешвои миллат дастгирӣ ёфт, ин бунёди майдончаҳои варзишиву фароғатӣ дар назди биноҳои баландушонаи истиқоматии пойтахт мебошад. ин иқдоми созанда имконияти хуби истироҳату фароғат ва пайвастагии мардумро ба тарзи ҳаёти солим бештар намуд. албатта ин ҳам як иқдоми нек аст ки дар бисёр биноҳои дар назди бисёр биноҳои истиқоматӣ майдончаҳои варзишӣ сохта дода шудаанд ва мо медонем ки дар назди биноҳои бисёр ошона бисёр вақт кӯдакони зиёде онҳо баромада дар назди майдончаҳои биноҳо бозӣ мекарданд. албатта вақте ки онҳо дар ин майдончаҳо бозӣ мекунанд, дар берун аз майдончаҳо бозӣ мекарданд, албатта онҳо метавонанд ба ҳолати гигиении худ ягон зиён биёранд ё худ як шароити муҳити дуруст набуд ва хушбахтона ин ҳамин ташкили майдонҳои варзишӣ барои кӯдакон, барои шаҳрвандоне ки дар биноҳо зиндагӣ мекунанд хеле хуб аст ва волидайн метавонанд дилпурона ба он ҷо кӯдакошонро бурда ба варзиш водор созанд ва вақте ки онҳо дар як шароити хуб ба варзиш машғул мешаванд, албатта ин як рӯҳи тоза барои ҳар як шахс мебошад. бо бунёд ёфтани майдончаҳои мазкур волидон хушҳол гардиданд, зеро кӯдакону наврасон бо ҷои бозиву машқварзӣ таъмин шуданд. метавон гуфт ки майдончаҳои мазкур барои рушди намудҳои гуногуни варзиш низ замина мегузорад, зеро бештари ҷавонону наврасон майл ба ин самт намуда аксар дӯстдори футбол мебошанд. чунончи дар боло ишора кардем, ҳадафи аслии бунёди майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ мардумро ба тарзи ҳаёти солим ҷалб намудан мебошад. бевосита бо дастгирии ҳукумати мамлакат барои рушди тарбияи ҷисмонӣ инчунин барои варзишгарони касби мо тамоми имкониятҳо фароҳам оварда шудааст.
و تمامی آن نفرایی که امروز به ورزش مایل دارن و به ورزش مشغول هستند و دیگران که در ورزش‌های گوناگون تمرین میکنند در شرایط خوبی ورزشی برای فعالیت برای سالمگردانی خود کار ورزشی خود را دوام داده ایستاده‌اند. хулоса иқдомоти наҷиби ҳукумати кишвар ҷиҳати тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва ҷалби бештари аҳолӣ ба ин самт бо дастгириҳо ва сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бештар гардид ки ин албатта ба солимии ҷисмонӣ ва ҳам равонии ҷомеа мусоидати комил менамояд. ҳама ин албатта интиҳои кор нест, зеро мову шумо шоҳидем ки бунёду сохтмони иншооти варзишӣ дар қаламрави кишвар бо суръату сифати баланд идома доранд. من همچون یک شهروند تاجیکستان بسیار خوشحال از آن هستم که در چنین وطنی آباد و آسایشته زندگی میکنم و برای ما ساکنان همه شرایط برای ورزش مهیا هست و از خود ما وابسته است که ما به ورزش مشغول شویم. استقلالیت برای ما همه شرایط آورده است. خدا به شکری که استقلالیت 34 سالگی قید میکنیم. سال آینده 35 سالگی. در 35 سالگی این یک بزرگترین ویش هست. امکانیت ها در اینجا با بسیارتر است. حکومت برای ما بسیار غمخوری میکنه. ما منت داریم. ҳама ин албатта интиҳои кор нест, зеро мову шумо шоҳидем ки бунёду сохтмони иншооти варзишӣ дар қаламрави кишвар бо суръату сифати баланд идома доранд.